тарзи насб намудани драйверхо. мо метавонем бо ёрии дискдон ё флешкорд драйверҳоро насб намоем. барои дидани насб будан ё набудани драйверҳо мои компютерро интихоб намуда тарафи рости мушакро пахш намуда аз менюи пайдошуда свойстваро интихоб менамоем. аз равзанаи пайдошуда диспетчер устройстваро пахш карда маълум месозем ки кадом драйверҳо насб шуданд ё нашуданд. читоре ки мебинед дар равзана драйверҳо чанд намуд мешаванд ва яке аз онҳоро интихоб бояд кард. фита ё флешкортро гузошта аз мизи корӣ мои компютерро бо ёрии тарафи рости мушак пахш карда откритро пахш мекунем. фитаро интихоб намуда откритро пахш мекунем. аз дохили ҷуздонҳо драйвер pack solution бо ёрии ростии мушак откритро интихоб менамоем. равзана барои гузаштан ба тафсири нави драйверҳо пайдо мешавад. бояд тугмаи атменаро пахш намоем. аз равзанаи пайдошуда настройкиро интихоб намуда режим экспертаро интихоб менамоем ва мебинем ки якчанд драйверҳо сабт нашуданд. пас аз менюи пайдошуда абнавид всеро интихоб менамоем. равзанае пайдо мешавад. аз он ҷо абнавид драйверро пахш намуда қайд мекунем. галочка. аз менюи пайдошуда создать контрольную точку восстановлениеро интихоб намуда тугмаи начат установкиро пахш мекунем. то насб шудани драйверҳо интизор мешавем. равзанае пайдо мешавад ки бояд компютерро хомӯш ва барқарор перезагрузид намоем. метавонед тугмаи окро пахш намоед. баъд аз ба кор даромадани компютер аз мизи корӣ мои компютерро бо ёрии тугмаи рости мушак свойстваро интихоб намуда аз равзанаи пайдошуда диспетчер устройстваро пахш менамоем. драйверҳоро санҷида мебароем ки ҳамааш насб шудааст ё не.